Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мегирен. Ҳаматон сарбаланду хонаобод бошед ҳама вақт. Аэропорти Жуковскида қарор дорем. Аввалан вазъияти проверка ки спокойна, ягон проверка документ ягон чи неста, метавонед ба ҳазур биен одамое ки билет дорен ва одамое ки документотон мақсад проблем неай, ҳамин аэропорт гирен хубтарай. Ягон милисам неста, ягон касам документ напрсидестиян. Ва баъдан рости бисёри видеоам дар бораи ами граница пересекат кардан мепрсидем варианти арзон. ҳозир мисол одамҳо рафтаестиян Ташкент туда обратно, Армения шаҳри Ереван, шаҳри Гюмриш, баъдан Тоҷикистон Душанбе, Кулоб, Хуҷанд, Бохтар ва айни замон барои одамое ки граница пересекат кардан неян Қазоқистон арзон ғалидеста ки шаҳри Актобеш, шаҳри Актауш, мисол центриш неу дига шаҳрҳош ки арзон агар ки барвақт бигирен туда обратно 19-20-21 ҳазор меёве. Но агар дастрошни бигирен қиматтар меғалтаваям. Ва баъдан билетҳои Россия ба Тоҷикистон рафтан бигем қимат чи дестай рӯз ба рӯз барвақттар гирифтанатон хубтарай. Дим видеода нарх навора нагуфтастем барое ки соат ба соат измениш шидестай. Ва як чи дига ки вақте ки хай ай тараф рафтан ба кадом компания бренд кадомиш ки арзонтар биғалта ҳамуш хати бренд мешава. Не ки ай Тоҷикистон омадан лучши вариант мисол чем ай дигар авиакомпанияҳо да Somon Air камтарак қиматтарая, но вақт соатиш хати парвоз кардестай. Агар тамошо карда бошен хидмам чанд қапеш Урал компания қати омада будам, прямой рейс буд. Вақте ки самолёта шиштем гуфтан ки Қазоқистон гуфтан, Қирғизистон гуфтан заправка мекуна баъд меояд. В общем задержка қати парвоз кард, 7.5 соат дар самолёт будем. Ва чанд бародари дигаам ай Тоҷикистон ба Урал компания омадеста, задержка қати ини бародармонам ҳамин рӯз омадак. Мақсад ки задержка қати омад, лучши ки як камтара қиматтара Somon Air хубтара ки вақт соатиш қати парвоз кардеста. Ва хуби Somon Air да чия ки Урал компания агар ки биёен депортатсия бошен обратно равем, пултон месӯзад. Аз Somon Air 75% возврат мекуна. Агар ки депортам бошен дар ин ҳолатам мисол пултон возврат мешава. Ва и бародармон ки нав омадак камтарак маълумот мепурсем. Салому алейкум ака. Ва алейкум салом. Ай душанбе билета хариди ака? Бале. Чанд қапеш? Ма дина гирифтам. Дина гирифти ака? Чанд сомон? 3720. 3720 сомон Урал компания. Бале. Задержка кати парвоз кард? Рости гап задержка шуд. Дар душанбе 1.5 соат задержка шуд. Бо иҷода 1 соат дига бо дурунда хая 2 соат дига иҷа бо задержка шуд. Somon Air чанд қа фарқ дошт ака? Somon Air дина 4050 сомон буд. Где-то 400 сомон фарқ мекунад. Мисол агар медонисти кадомаш хубтар буд? Хай Somon Air ака задержка ки набоша Somon Air нақстара не ки динарам бачо гуфте сабудан ки динарам Жуковский ами Урал компания амхали задержка шида була динарам. Бале. Ва барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ меги? Омади тест пурсидан ака? Ростига ма гирифтам тести не ки дар кор нашуд. Напурсидан ай у тараф? Ай у тарафам напурсидан, ай тарафам вообще. Душанбе Жуковский буд. Бале. Барои мардуми тоҷик, одамое ки тамошо мекунанд, одамое ки билет гиранд чӣ меги ака? Хай ҳичи гуфтаниам нестм. Хай ами Somon Air бигиранд, баъд чума нигоҳ кунанд. саломатӣ бошад. Бале. Гап нестай, номеро ҳастай. Кунҷи видеода ҳамаи видеомда мемонам. Занг мезанед барои билет. Иншаллоҳ саволам боша, ҳаракат мекунем, ҷавоб гардонем. Боқи паноҳи Аллоҳ, сарбаланду хонаобод боше ҳама вақт.